شام ما طرفدار شونیم. کامera کدستی؟ نبر یگون یا شد نبر. آوازی. گفتم همون سوال ایسافت میکنم جو شام خیلی مون. 2 سال پیش درباره شبنم سورایو байт خوندی. چرا دوست نداره کسی که تو نمیدونی نامشم شبنم سورایو. مقصد ای همین ترک چی بود؟ просто внимание کردش یا که دقت جلب کردنی بودی؟ نه دقتی او را جلب کردم نه вниманиеش کردم نه قطعش ترک خوندنی. مقصد اگر نمیام ترک اما اگون قربونبی میموندم اینقدر ترک مقصد تا گوشش نمیکردی. مقصد نمیام مو آپاشکا اما خیلی هسته که مقصد ترک اگر 1000 تا گرفتن باشه نمیام مو آپاشکا باشه 2000 میشود. میخواستی که شبنم دایرکت کده بنویسه بگه номерот апарту родной بیا بریم یا افطار کنیم اون ترک بشویم. چی با میخواستم؟ شبنم زنگم زد برادر. در خندوزی افغانستان بودم. یا برادر همونجا تماشا در کار میکرد. هم شبنم گرانده لوبوف قبیلگی بود. شبنم زنگ زد سلام علیکم گفت برون جان گفتم و علیکم سلام. گفتم نشناختم. گفت номерот تا اسماعیل گرفتم. بخی گپوش دستلاو نبودم درست پس توی دارم دا مقصد. گفت بخدا من کیف کردم. یعنی گفتم من خواندم که تو کیف کنی اپا. مقصد دیگه که چی خدمت کنم گفت نه چی خدمت کنم. گفتم من در یگان خدمت در کار نیست. من چیزی بودم ترک دم من گفتمش. میفوره برمد. دستای گرمت لبای نرمت آواز بامزه میفوره برمت. من خوندنی هم نیستم قطعی. مقصد یگان چی نبود مقصدی من اما اپاشکا خیلی زدم ایم گپوش معلومه که موزیکو دا موزیک مردم چک کردم قطعیش خیلی سویز هستیم. درست پس توی داشتم اما مقصد میتونستم مقصد نخیلی بعضی نادیداور بگومش که خیلی توی دارم لوبای خدمت میگه بشید بیا بگو مرا لوبای شید سلامتیت باشه هم 100% باشی. یعنی که проекти که ты проводил просто так впустую нарав, правильно? Хамай тарафи просмотр, хамай тарафи слушателей, хамай тарафи апай шабнам ки что амира қадрдони кадар, правильно? Отлично. Мало бас будам. Общий чанд ҳар рӯз дошти ягон бор ай шинохта бидагид яъне ки ман баронам гуфта все равно ҳастам ки директ да мисол менависам мисолози я замони да зиндаги кардем не только пацане рэп слушают, правильно? Ҳастан ки духтаро мисол чӣ мекунанд. Общий чанд ҳар рӯз дошти дар ҳамин ҳаёт пеш ай зангирӣ и якум савол. Ва ай барон бидагид ягон бор истифода бурдагӣ ки что ай тра шинохтам мисол ягон ҳар рӯз кард свидания рафта бошад. Просто я моим типажи пацаноем ки клуб намерам. Мақсад та агар бародарон аган нарам нашиним қатшон хеле бугул ма тусовшик нести кард. Тусовшик нестим. Айсоби барон будагим арус қабидаги нестим. Кадом духтаре ки навиштаги ма ҳамчун барони сууси товуш додаги нестим. Чисто профессионально қабул кардагӣ. Мақсад агар тов бути ура и об бурура пас мекунам. скриншото меравана мали скриншотош мақсад дар назари ҳамун ва ту чӣ қати вай духтаре ки тира ҳамчун бигем ким мебинад ту қатиу тов метиҳ я сурат тарроӣ ки это очень профессионально с твоей стороны. Это ира ҳар касам ка наметона кстати. барои ки мара перепискаи мегазвиздора дидагиам да хондаи и барои он аст ки перепискаи мара она шабара қай любоиш бихон ман чотки чак мебинам. Чанд арӯз доштим намедонам. Я тебя понял. Как и все нормальные пацаны. Ва ниҳоят зада тов хӯрдан омадем растем ба батли шашбая. Чо мекунӣ хиди чақ мекунӣ дар бораш ёки саволои хидам кардӣ девона? Ман мефонам ки савол дидӣ ман ҷавоб. Отлично. Биё история ями шашбая. Помощь друга, помощь зала хизодора. Меёвем амаша. На кнопку короче. Биё историяро камтара хафо мегардонем ай кадом хотир ай хотире ки
пеш аз 6 ба 1 барои одамое ки намедонам 6 ба 1 и баъд биромад, яъне ки пеш аз 6 ба 1 шумо темотон кам-кам мобайни хитонда исуси буд, яъне ки типа ғамзада фамзада хеле темо буд. Ҳамин айчи сар шид. Мисол ты трушники, ты андеграунди, вай, короче, лирика, перги, ай ҳамин сар шид, айчи сар шид. Айчи хати Шон якин бор конфликт диёрда чи концерти буд. Ҳамун вақто ҳам хеле буд ки батл хати Шон бояд барон хати шавад. Шон наёмад, фаҳмидӣ? Наёмад, ҳамунҷо кадом шогирдиш биромад, ман микрофон гуфтам, яда гапшо гуфтам, микрофонро фур додам, пагашда Шон пеши ман омад студия. Омад ранги Леопольд гап зад, фаҳмидӣ? Давайте дружно, давайте вместе, чисто пионерский ход кард, фаҳмидӣ? Гап зад против Шамолтов кардан, айма ота кулобие мисл усул мақсад. Яъне ҳамуди гап зад ки вақт звезда буд, назараш намегирӣ, фаҳмидӣ? Мақсад дар кор нест ҳамин чизо. ҳамин чизоро гуфтам гап нест, така гапи ту 100% ай. Ман дигар корро надорам, ай қафои корро чад. Дигар ай ҳамун рӯз кай мепирсиданам қатишон батл мекунӣ? Мегуфтам ман ҳамун одамам виза намепартом дар ҳаёт, барои ки ҳамун одам зан гурама дидакни видео. Ман вообще намерасам ҳамун одама. Кай напирсиданам. Кай напирсиданам. Туи элм буд шав. Шави туи элм буд, мо қатишкорчи студияда будем. Ира ягон интервюда гуфтак нестем. Шон треки моро намешавам анкада наобромад, барои ису мегирам. Шон мара занг зад, надонам аки кайф кеса буд. Акоз бипурсиш ба калон намегирам, не ки Аллоҳ датори тар шоида рӯзадорам. Гуфт ки бия тема мехонем. Я фит мекунем ане. Шон гуфт. Ҳо. Худаш предлагал кард. Шон занг зад, ҳамхи мо ай туи элам биромадем ису. Гуфтам чӣ ба? Сабаб. Ва ё хондан ки моро намешавам ман када учен Шон звезда буд. Моро намешавам ман када исма. Ой, тема уда нафорид, фаҳмидӣ? Моро намешавам ман када. Намешавам ман када. Мо тема мехонем ки мо шуморо ман кадем. Ба маята мисоло шовардам. Исмаил наякай, эсоир нахиёдамай, хиёдамай. Хеле гуфтам мо хати чикор, чӣ запис дорем бародар, баъзан гап мезанам. Разговор тамом. Баъди чанд қа Шон уже хела дерождени кард, фаҳмидӣ? Дерождениш буд шид. Видео мебурӯяд. 6 ба 1 ман батл мекунам, хидоб бизанам, мекунам, хидоб бизанам, ҳамаша мезанам, ман накардам, мара мирғ бигин. Охи Я тебя понял. Баъд видео чанд та шид, чанд та видео биромад. Ҳама одам 6 ба 1 ба чӣ хотир гуфт? Агар 6 ба 1 бикуна бой битам, мегӯяд зато 6 ба 1 кад кун мужик. Агар накуна, мо накунем кадиш, мегӯяд 6 кас ридаешон. Мо ҳам пацанои созем, мо ҳам да диплом дорем. Рафтам ранги хидаш ход кардам, ман ответ додам, ним соат ответ. Гуфтам та арус мемада условия мемонӣ. Биё бикунем, любой условия да ма розием, биё бикунем. 6 ба 1 не, биё 1 ба 1 кунем. Ой, ана аки Шон агар 6 ба 1 накуна, мирғ мебурӯяд. 1 ба 1 накуна. Яъне утра қапидани буд, не ки там қапидиша, правильно? Цепочка да қапидиша. Ана баъд элн омад пеши ман. 40,000 намедонам, 60,000 предлагат кард ки биё батл кун. Хати Шон. Не ки ҳам 5 нафара биброр, ва ё просто хаб бестан, бо ваёрам сум метем. Ва ё просто хаб бестан, хати Шон 1 ба 1 батл кун. Ман одам да монандам ки 60,000 битана, 5 бародарам хизамок заги, у бирасашона, ва просто тамошо кунам. Гуфтам не. Баъд ту пайдо шудӣ, ту пешаи пайдо шудӣ. Ман пешаи. Ана хида чақчақи исчака. Тамом, агар нема саволом кард, мерам камтар пеши баъд рафтем мо. Ту дар чанд трекат ва дигар пацанои авлод ғамзада гуфтагӣ? Намедонам ҳисоб шуда, ранги ҳама русонам. Именно ту Шона дар назар дошти ё ки дигар ғамзадоам ҳастай дар репортажи? Аки Шон ғамзада, бисёр вақт ғамзадаро ба ошиқихона путад мекунам, фаҳмидӣ брат? Қати лирикахона. ғамзада ман в плани чӣ мегӯм, вақти трекошон дар калимаи илоҳира хуш метунам ку. Мақсад
эй ҳаромӣ ма дузахда сӯхтаистам май дузах ба бишта миём миха мекунам ай дӯст доштам о майна хелӣ мекунам ма блад ма ишқтра ридагиам фаҳмидӣ ма блад майна хелиам ма калушум ма ашон дора хеле трекожда хеле гапо дора ҳамаш одаме ки дорам ма онора гуфтагим ма да пофига ма любойтата гуфтам дорем гуфтамтон нагем калимаи илоҳиро хуш накунем ҳамчи чизи ҳарома яксад ая тараф бигирем лириката хон арусат маъқулат нест тай чотки қатиш базарит маъқул тай чотки қатиш чақчақ так эй ҳаром исуса так ҷудуни як те ҳаром мақсад вай падару модар дора вай мумкин вай никоҳ қатиш дага вай ҳаром гуфтан намешава мақсад ошиқи хоно дай гапо дахл надора астай пацане ки ошиқи чотки мехонам зур мехонам отлично нигоҳ кам эхе гирем барои чӣ именно шон ралигне навигне именно шон барое ки ай ҳама популярный буд ай ҳаму хотири кам-кам ки мисол задиват мекардам хеле моментҳо буд ки мисол ай хотири камтар завистдорӣ надорӣ исуса умуман ай куҷо ҳамин нафрат буромад и хела ки ту делани в зависти ма одамида ҳамчун инсон тумара дидести ма одамида монандам ки завист ту ҷавоби мара медонӣ ту ҷавоби мара медонӣ нашуди брат шон як вақто солдати андеграунд буд солдати андеграунд я трек дора ай патолог ай чи ҳама именно ҳамун трек сабаби поён рафтани реп будам давраи авҷш любой каса намегуфти каунтара реп шамоя мегуфт вақти 84 репа нама қадар бардошт дар радио дар телевизор дар любой ҷо дидем ман худшам руштам гуфтам ки ака ту маладеси мақсад ман ҳамчунам ноя андеграундам ту лирикаи ту маладеси шон ба ғайр охи лирика хонданаш ку бо лезид мекард охи наи чизода эй одамои торики сусу кам-кам мерасам гапоша рӯй мекард мо вақти шона намехондам трекамам хеле буд баъзе гушлақаш мияд ина репа сар кардия мега ака ту трек дамира мара гуфти паднала треки ма син сол шад тхидда кална карьера тус беста ма ҳамки одами ба масъулиятам ки вақти я одам гуфтам мекунам значит мекунам мара дига файродам ки на баёнот ма бигирем суса мекунам мегум ки як строчка дорам мегум ки мара муҷа файрод кардан гирифтам баёнот ма россия хуйна тра барои бридан мерам миёлот ма барое ки ман лафз кардам дар байни мухлисом ай гапам намегзарма ба храби милисо бо чӣ условиҳо предлагат кардам чанд сума маблағ конкретно ва ту қабул ҳамура карди ё не гуфти ку мисол элен омад мисол 40 000 сомон именно барое ки бародаро дар барат будана гуфти ки мақсад суми серьёзный буд таи 40-50 000 сомон як каста буд дар тир гуфтам мекунемаш бо планоишон гуфтанд ки мебурои аққурат мекунад как бы бо одамош как бы як 3-4 гушлақа берун дар ҷанг мешава баъд латминид мешава аммо бо план дорем ки баъд латминид нашава одамое ки ҷанг мекунад ора мо успокоит мекунем ма дар условия гуфтамуд ку омадан ҳам қасум предлагат кардан как бы я футболкара мепушам байнда чи авқотира реклама мекунам ма бизнесменам ман мефаҳмам ин чизора бизанам мара нафаҳмам футболкаи мара бутан мегам мадам айда боша афти ба онара о ин қадар сумуд метанам била 30 сум намеон размери футболкаи тура прикинь нами як сол якним сол пеш будам тема нигоҳ якним сол пеш реклама хидна мекардам одамо ами реперай бай блог агар ҳамун рекламаи акция буд майкара пуш ёки чӣ гуфтам ростна бихи хидки шон даже не понимал это не потому что он тупой а потому что ҳамин чиз то ура наомада буд ки что ҳамун чизи реклама ва хиёл мекунем ки гуфти худ камтар баҳонаи ҳамурам буд ки что ки ҳамин чиз нашава мардак бори кардани набуда аввалам мардак хай панош бахи дошид одаме ки агар хелеш отказ мекунад дига ура чиш меги мақсад дар чӣ буд ҳамун причина ки что ти бад ҷавоб додӣ ягон чиза жда доштем мақсад истодем қади бачаҳои авлод маслиҳат кардем мақсад ба ғайри ма чанд намояндаи авлод дар визурдодагӣ буд ҳама медонист ки одам жертваи май воқеан маслиҳат кардем истодем просто медонӣ намниданиву фаҳмидӣ мо
ино видеоша тамошо мекардем, яке он кас меовард телефонаш скачат кардаги, мегуфтем хай ҳаво, хай визу дода, хай молодесай, пацан чикуме корш ҳамиаида. бовар ки ҳама қазбизда буд ку нам мода ку нам ниданиво буд, мо да атмосфераи худ монем, мо потолоки кайфи худ мондаем. Отлично. Фикри ты насчет ҳами батли 6:1 чанд фоиз буд? Ҳами мешавад ки намешавад? Ин фоизш чанд қадар? 50% худам уверен будам, 50%. Яъне ки мешавад намешавад? 50% ай шом буд бигем, 50% ай ма зависит мекард, правильно? Ма 50% худам хеле бедун чи хеле уверен будам, хеле 50% ай 100% ай ку ам хеле будам. Ма ай худам уверен будам, ма мекардам. Ма този отказ накардам ам чиз. Тамом. Баъд кай хит кардӣ, кай фаҳмидӣ ки кай ҳами 100% уже уверен шудӣ, что ҳами кор намешавад, ҳами корро ҷамъбаст карда ва дар бораи ҳамин чиз гап вақте уже чиши моро файрод кардан, гуфтан ай ким киҷо мақомото файрод кардан, баёнотора гирифтан, ис кардан, ус кардан, уже ҳамин ламатсакинишон сар шид, уже ман фаҳмидам ки ямаш понта. Ман худам фаҳмидам ки боям хичон ташкил кардан ҳамин мақомоторам. ягон чи ҷанг намешавад бача, чи ҷанг мешавад охи батлай мепурӣ мекуниш мезани мерай тамом, ҳич ҷанг намешавад, ҳичи ягон мақомот ҳамин чика и қадар батл шид, ҳичка ҳичи нагуфта, кам я батли мода мегуфтам, як мега батл шавад хунрезӣ мешавад, иси мешавад, ус мешавад, ҳичи намешавад, ягон чи намешавад. А бача батлай, на одамкушай, на дуздӣ, на ягон чизи дигар. Правильно, то чени ки ман медонам шон гуфт, что ура карти Исмаил, агар хато накунам, КГБ, НВД ва ғайра дигар ҷориҳои файрод кардан, пурсидан, там шинос шидан ай ҳолат ки ҳами кор кардан, чи исуси тай ҳами чиз лично худа чи хабар дорӣ, ҳами реала ё ки марам занг задам, гуфтам ай фалон ҷое миё ё ки мо худмон миёремад, гуфтам биёрем. А бача ман бо мегум ки ё ҳамаш гапа хай бо даъё чон наргаги набошам да дилам. Дбостуншон дод задам албатта тамому бас кардем рифа. Шон лично омада гуфт ки ман Исмаила файрод кардам. Доди худорам файрод кардам, башкирам файрод кардам. Прос кардам, короче, барона кофтесне и типа ты побег дай. То кадом дараҷара ҳамин гап рост буд. Побег дай. Аллоҳ қасам ку и чие ма побег в плане телефонота кишти, короче, ба ҷои да. Ма бо мегум гапа такрор мекунам, мара занг задам фалони звания, амхали соати 3 намия 12 шав, ё ки мо худмон миёвем. ҷавоби ма хитом биёвенам, ма ягон ҷо ба ҷои шудаги нестам, на телефонам киштаги нестам. ма чӣ метарсам да вақти дилат пурай, чӣ метарсӣ? Мерам файрод мекунам, мара чӣ файрод мекунам? Ма мегум о мекунам батл, ҳамин одам гуфтаге ма мекунам. Чӣ ма ягон типлам бояд бигам буна мекунам. Мақсад агар мегум ку ҳақиқата бигум хича мепартояд. Агар ҳақиқата халқ донад даруд мепартоям. Фикр кардӣ яка гапа? Мепартоям, ба ду гап маънояда. Яъне оқису. Яка фирметаят, оқ мекунам даруд. Фаҳмо, нигоҳ ки ҳамин мисол сари гап чап муда ҳамхи моментое буд ки гуфтем ки кори кард ки ҳамо исзад усзад ҳамин кор наша гуфта ният дошт, фаҳмидӣ? Савол дар ҳамиае ки ҳамин причина буд ки што ҳамин ҳама касяком яке набуроя гуфта ҳамин исуси кард грех мисол. Будак мегиям хеле причино. Якимаш ки и ай аввал кардани набудам. Дуюмаш ки вақте дид кори қадар серьёзный шид ку ака. Вай, конечно, фикри касяк курша мекунам. Конечно, фикри статусша мекунам. Ман амро любой хел нокаут ҳамроҳӣ мекардам ку, адин чор мухлисиш қабулш мекардам ки барои ки ҳамон одам гуфт ку ман накардам, шумо мара ку бигем ки тиям мирғӣ, любой чизам бигем, и то қабулш кардам. Баъде ки ту ҳамон куплетота хонди, гуфти ки мисол шон агар трам дошта боши куплет бихон. Ӯ нахонда. Барои чӣ тасаввуроти тикати барои чӣ нахонад? Типа забил на тебя или типа гуфт ки короче
Ну ты понял меня. Яны ки ты чувствуешь, как что чувствуешь? бахши гап таборида ман нагуфтам куплету табхон. Не нагуфти? Вай худаш гуфт ки ман куплету ман мепробам. А чизи набдагира чи меброи? Яны ки ты Чизе что ки неста хиёл не ман медонам ки ҳам чиз нестай. Яны ки просто тайёргариам даже найдаги О, тайёриам даги нестай. А бачаи қадар даводав кад ки нашава.